Ассалому алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастед. Хеле аввали видео дидед, ҳамин хел продукта харидорӣ кардем. Хостам ки барои шумо нишон диҳам. Духтаро, иноя ман аз сайти Delivery Club заказ кардам, аз магазини Магниташ. Худам ки бо ду кӯдак рафта наметавонам берун ки харам ҳамин чизоя. Барои ҳамин даромадам ҳамон сайт. Дидам бисёр чизо скидка қатъи, ҳамаи опши ҳамино ҳамиқа чиз 457 рубл шуд. Рости духтаро, якум бор заказ кардам. Аввало заказ намекардам. Барои чӣ? Барое ки метарсидам заказ кунам. Фикр мекардам ки чизои просроченӣ мебиёранд, чизое ки ҳамин хел остаткая ҳаст, ҳаваё ай магазин мебиёранд гуфта заказ намекардам. Ҳамин рӯз ки заказ кардам, не духтаро, ҳама чӣ ҳамин хел срокаш нағз, ягон чизаш ягон просроченӣ нест. Асобина ҳамин картошкаша гуфтам ки бинам кани чӣ хел мебиёранд. Фикр мекардам ки картошкаҳои пусидагӣ ҳамин хел гирифта мебиёранд, ки дидам не, картошкашам ҳамаш нағз. ҳамин хел чизо харидорӣ кардем. Ина барои Микаилҷон гирифтам, беҳад нағз мебинад растишкая. ҳамин хел нон, картошка, ин кола барои шавҳарам, ҳамин хел кетчуп, лечо, ҳамин хел чизо духтаро. Анамино буданд хариди имрӯзаи мо духтаро. Духтаро, барои рафтанмона либос харидем. Хостам ки ба шумо нишон диҳам. ҳамин хел як хела либос гирифтем. ҳозир ҳамаша нишон медиҳам, нархошам мегум шумода. Чӣ хеле ки дида истодаед, ҳам кӯдакода, ҳам худамда як хел либос харидагӣ ҳастам. Шавҳарам ки намераванд қатъи мо, барои ҳамин мо ҳар семон як хел пӯшида меравем. ҳамин хел мехостам ки вақте ки меравем аз Россия ба ватани худамон, хел як хела пӯшида равем. қатъи шавҳарам он вақт Микаилҷон буд, қатъи Микаил. ҳозир ки бо Халилҷон ки ҳаст, қатъи мо ҳамин хел се каса як хел пӯшида мерем. акун ки шавҳарам ки нест, хай гуфтем иҷ гап не, мо худамон ҳамин хел як хела карда худамона меравем. духтаро, ин хел либосако гирифтам. Барои кӯдакоро аввал харидагӣ будам. Якум ай куҷо сар шуд ин хел идея, ин хел либос харидан. Ин хел либосака, инамин куртачая, қатъи инамин бурукакаш апам барои Халилҷона овардагӣ буданд, тӯҳфа овардагӣ буданд. Инаша майкаша худам харидаги будам, қатъиш якта майкаи бе остинак овардагӣ буданд ки кӯдакда падарка хел гармиякода пӯшанд гуфтанд. баъд ман ина дидам, ба ман беҳад махқул шуд. ай Халилҷонам, ба хостам ки барои Микаилҷонам ранги ҳамин харам ки ҳардушон як хел либос пӯшад. баъд ҳамин хел барои Микаилҷонам боз заказ кардам. ҳамин хел либос қатъи бурукашам, ишам қатъиш ҳамин хел майка. бо инашам ҳамин хел заказ кардам. ҳардушона як хел гуфтам, агар ки Тоҷикистон рафтем, ҳардушам хел як хела мепӯшонам. баъд ҳамин хел духтаро, Микаилҷондам харидам. ай ҳамин қатъи бурукаш ёфтам, харидам. ҳамин хел бурукаш, ай Микаилҷон, ҳамин хел бурукаш барои Микаилам харидам. баъд гуфтам ки ҳардушам хел як хела мепӯшонам. вақте ки рафтанам монда, баъд истодам бо яке дидам вайбриса ки ҳамин хел куртаҳо буданд, бо барои занҳо, барои мардҳо. баъд ҳамин хел боз дидам ки барои занҳо, барои мардон хеле рубашкаам мефурӯхтиянд. баъд ба ман махқул шуд ҳамин хел идея. чӣ хеле ки гуфтам, мехостам ҳамин хел либоси як хела пӯшидам. баъд ҳамин хел дидам, ба ман махқул шуд. вай размер надоштааст вайбризда. баъд аз он даромадам, аз онда ёфтам. анамин хел рубашка боз барои худама харидам. ин занаки аст, мардона нест, ин занона аст. бо ҳаст барои мардона. шавҳарам ки қатъи мо намераванд, барои вая нахаридем. ҳамин хел барои худамон нахаридем. беҳад качестваш нағз, беҳад куртаи хушрӯ, ҳамин хел куртаи мулоимаки хушрӯ аст. баъд махқул шуд, заказ кардам, оварданша, рафта гирифтамша. ин хел аз вай харидем, аз он харидем. ин хел духтаро, ина мо 700 чанд рублда харидам рубашкама. ана ин буруки кӯдакоя ҳардуша, якташа апам овардан, якташа худам харидам. ин бурук 499 рубл аст. ина мо аз сайти Синсай харидем.
беҳад буркашам нағз аст, ҳамин хел качествашам нағз. Ана ин рубашкоям ай ҳамун синсай харидем. Ин рубашкора 399 рубли гирифтем. майкаша бошад 199 рубл харидем. Намхел майкаи остин дароз, барои гуфтам ки инҷа хунук аст, намхел остин дароз пушан, остин калта ай тагаш напушан гуфта. Намхел остин дароз инам 199 рубл, майкаошон, куртаошон 399 рубл, буркошон 499 рубл. Ина размери 74 аст. Намедонам халиҷонда мешад намешад. хай я илоҷ карда мепушонем шаку яхела пушем гуфта. баъд барои худам ман хел якта юбкаи бо ранги ҳамино ҷинсиви юбка харидам. ман ки чизои калта намепушам, буруки ха чизо намепушам. хел юбкаша харидам, юбкаи ҷинс. агар ки хоҳӣ бу бурукашам аст, бурукаша мехарӣ. ман юбкаша харидам. Чӣ хел дидестен? Иҷа ман ай вайбери заказ кардам. 1,5 да хел юбкаи ҷинс гирифтам. беҳад нағз аст. ҳамин хел юбкаи ҷинс камтар манда дароз. боз хатияш якта михел римен гирифтам. как раз мешад худашам. беҳад хушрӯ ба ман махбул шуд. аввал якта юбкаи дигар харидаги будам, сиёҳ гирифтаги будам. овардам беҳад качества юбка безеб. рости махкул нашуд. михел юбкаи тунукак дар зимистон ба вай хунук хурда мегарди. баъд апам хел гуфтан ки якта буруки вай гир, хел якта юбкаи ҷинс гир. вай аст ҳам гарм аст, ҳам хушрӯ аст. баъд ҳамин хел харидем. бо инҷада обув гирифтем духтаро. ана ин обувҳое ки мебинед. духтаро ин обувҳои ман аст. ана михали обув харидам. беҳад нағз мебинам ки ана михел баланда ки хушрӯ бошад. ман фақат ана михел кети кроссовкаем хел чизо мепушам, барои ҳамин кети харидам. ана минаш махкул шуд. ман фақат ана михел свети сафед мехарам. ин карат хостам ки ана михел светаша гирам. бо якта дигар обувак барои микаиҷона харидам. хел хушрӯча ба ман махкул шуд. ин хел обувак 599 рубл аз сайти синсай харидам. аз худама бошад аз сайти азон заказ кардам. ҳаминаш беҳад махкул шуд. бисёр кофтам, яке ҳамина дидам махкул шуд. овардам неки хушрӯ ба ман беҳад форид. ҳамихел падошаш хушрӯ, худашам ҳамихел видаш беҳад нағз. ана мино буданд духтаро хариди мо, либосҳои мо барои рафтан. ман дар ин ҷо ба шумо хайру хуш мекунам духтаро. хай то влогҳои оянда. агар ки либосҳои мо ба шумо махкул шудаги бошад идеяи мо, ҳатман дар таги комментария нависед. беҳад хурсанд мешавам.